ассалому алайкум дӯстони азиз, субҳи шумо бахайр бошад. оғоз мешавад имрӯза видео аз бозори Корвон, тарафи Тиллобозор, якум ряд, даромадгоҳи рақами 12, якум ряди магазинои шишагӣ, магазин рақами 48. Танамихе калготкиҳои кӯдакона омадай. Бинед турецки тоза 20 сомон то 6 солара размер дорад. Бинед майда сар мешавад, аз моҳ сар мешавад то 6 солара. ҳар хел ранг, ина ранга кушон 20 сомон. чӣ хеле медонед турецкиҳо патна мезананд. чӣ хел ранга кушон хушрӯ, ҳам ярки ранго ҳастай, ҳам рангои мисол тёмне доранд. бо метавонед хитон омада як маротиба аз наздикӣ бинед. озиҷа якчанд бор омада будай новинка. хостум барои шумо нишон дидим. мана ин курткачаи детски аксия кати будай. чанд сими куртка? 70 сомон. бинед чиқа хушрӯча. И то чанд сола яй? то 3 сола 4 солара. курткачаи ғав сакаки хушрӯ дохилашам хем мех дора. аксия кати 70 сомонӣ. бо чӣ доред новинка? як маротиба нишон дидим. аз ин магазин дигар чизоша ма пурра видео кардагӣ ҳастам ва ҳозир бошад дигар чизое ки нав омадагӣ нишон метиҳам. ана ин намудоям тройко скидка шидай, скидка кати рафтестай. нархошон чандайра? ино чанд? 150 сомонӣ. марҳамат. тройка. бинед чӣ брукакҳои хушрӯ доранд. джинс бо брукошон лимин доранд. джинсан. диде то ҳами 2 солара размер мешава. кам мондагӣ арзон кардиян. 150 сомон. ино 240-250 сомон буд. иҷада бине чанд намудаш ҳаста. анами ҷинсое ки ина костюмоша дида истодаед. ино ҳамаш тройка. костюм, брук ва футболка 150 сомон. бовар кунед ами костюмошон хичон тоқа ами нарх меистанд. иҷа бошам ки тройкаша арзон кардиян 150 сомонӣ. бо биёед хитон як маротиба бинед. медонам ки бисёре аз подписчикони мо ин магазин ҳангоме ки ма видео мекунам омадагӣ ҳастанд ва ман аз ин хеле шудастам ки ба шумо як чизи даркорира нишон дода тавонистам. марҳамат. ҳозир анамихе тройкои фасон духтаронаам ҳастай, бачагонаям 70 сомон. манам тройка 70 сомон. иям турки турецки 70 сомонӣ. иҷа ҳозир хеле зиёдай. ҳар хела ина двойкош чандай? двойка доранд, тройка доранд. па двойкош чандия? 70 сомон. двойкашам 70, тройкашам 70 сомон. то 2 сола 3 солара размер ҳастай. оз духтаронашан нишон метиҳим, ба бачагишам як маротиба шумода нишон метиҳим. ана и 70 сомона. 120 будай, ози 70 сомон арзон кардиян. ина хушрӯвак. ана мино ҳамаш тройкаву двойка. ина ози бачагишам бинем ку чӣ хеле ҳаст. шумода ман нишон метиҳим. ина бачагиш ҳамиам 70 сомон. ана миноям 70 сомон. ина бачагониш дигар хе расветкам дора. бинед инаи кабути берангакай инаш боша тёмна синяй. ина бине дар иҷа инчунин амхе футболкаву шортикчаҳои тобистона аллакай омадай. бори турки тоза якум сор. нархошон аз 80 сомон сар мешава то 100 сомон. бине ҳам духтариш ҳаст, ҳам бачагиш ҳаст. ина бехат хушрӯвак, сифатҳои олӣ. ина ино чанди? ҳамиам ам хеле нархош. ана хеле бодики ҳастай. кӯдакона 100 сомон 90 сомон. ина марҳамат. бо дигар хелшан нишон метум. ина диде иям амхе новинкаҳо. ана ин чӣ? амхе ранги и 12 дона дора. и чанд сом? ина марҳамат. 80-90 сомон. ана мино
иҷада ҳаст барои навараждёниё бо анаи шортикча футболкача бинед хеле стилиш хушрӯ. Анаи навараждёниё ай чанд сма то чанд смара сар меша? Ё ай 40 сма, бодиё 20 сомона, 40 сомона то 100 сма. Анами бодиё аз 20 сомон то 100 сомона ҳастай. Кӯдакона ина марҳамат тамошо кунед. ҳамаш барои шумо аз 20 сомон то 100 сомона нархаш. омада як маротиба бо пурсед бо мефаҳмонанд туна ки кадомаш чанд сомонай чӣ хелай. Ижим пирчаку чанд ӯ видеода нишон дода будем ба фикрам. Чанд пулай? 100 сомони. ина марҳамат тамошо кунед. Анаминам хушрӯ. И чанд пул? Двойка 120 сомон. Ижим пирияя вязаный. Марҳамат дӯстони азиз. Дариҷа анам хебо ҳаст. Навараждёниё дар размерои майдаи амхе вязана. И чанд пулай? 120 сомони. Иҷа конвертора ман нишон дода будам. 100 сими буда конвертотон. Нишон дода будам, бори дигар нишон метиҳам. барое ки ҳар видеои моро одамои навбанав пайваст мешаванд, тамошо мекунанд, шахсоне ки мисол дидагӣ нестанд. Марҳамат анами конвертиҳо чанд намуд ҳаст. нархошон 100 сомон. дохилашда вай дора пленка дора, баъд якта дига киртача дора. инчунин амхи конверт розови, кабуд, сафед, ҳар хел рангош ҳаст. чӣ хел пижама доред бо? нархошон чанда? ана ино бад ҳаст бо аз 70 сомон то 100 сомона. новинко ино аллакай ҳамашон беначос омадагиян. барое ки чӣ хеле ки медонед аллакай гарми шида истодааст. ҳамашон беначосанд. аз 70 сомонӣ то 100 сомона. ана оз як чиз дигарам нишон метум духтарона. И чанд пулай? ани двойкара бини чӣ хушрӯ. турецки 60 сомонӣ. то чанд солаи размер? то 2 солара аз анами ҷинсак размер будай. комбинзон ҳамроҳи кофтичкаш. И чанд пулай? ана 100 сомона. иҷада инчунин ҳаст 20 сомона комплектошон. дар видеои дигар ман нишон дода будам, бори дигар такрор мекунем. ино 20 сомон. 5 та чиз дора. 5 та дора, ҳам духтарӣ ҳам бачагӣ. 20 сомони амхе комплекташ. хулоса дӯстони азиз, як маротиба бо худтон омада аз наздик бинед. инаи брижачаҳои фасон чандя? ино донакатян 40 сомон. туркии тоза якм сорт. киртошам ҷудогона метавонед интихоб кунед. ана брижачаҳои 20 сомона ҳаст. иам туркия 20 сомонаш. бин чӣ хушрӯча 20 сомон. бинед. ана ино чанда? и чӣ дорад? тройка. брижа дора. амхе чӣ дорад? бинед чӣ хушрӯ брижаш. ина курткачаи беостин дора. дидед? амхе лашиначаи фасон дора. футболка ва анамхе жикитча. тройка 120 сомон. хулоса беҳтарин чизо ҳаста. ям магазин рақами 48 биёед. адресоро бори дигар суроғашама такрор мекунам. корвон тарафи тилобозор, даромадгоҳи рақами 12, якм ряди магазинои шишагӣ, 48 магазин. воқеи сарбаланду хонаобод бошед. хайр дӯстони азиз, то видеоҳои оянда.